света гирён накӣ дилшод ҷон барои чӣ арӯз охирам пахонотум при пашае ки ман худам света мекушам ки пашотум мара набина нагаза охи арӯз лаба ҳамин света ма гирон кардам ки ҳамин пашо афтетира бибинан хичон мебирам шутка шӯхӣ кардам арӯз ваш момад алима натоварде не ин саларкай барои гуфтам бегаё алов мекунем барои тапақати алов кардан хонада ҳамаҷода мошад дига соз тинҷ ваш момада вафлинг оварде вафлинг не пичилинг барои хидма овардам шаво яке дилам ҳамин ширинӣ мекаша гуфтам шуморо ташвиш натам барои хидма овардам мегум ҳамаш майли дилшоҷону пеши ҳамин мара гирифтан баъд ягон ҷо дига хостгоҳӣ рафта буден шумо як 25 хона рафтанда хонагиҳо як 25 хона рафтанд ба ҳамин 25 духтар ягонташ маъқул нашид ман маъқултон шидам не кадом хонае ки мерафтам ҳамун духтар мада маъқул мешид ва ё мара маъқул накардам ҳами 26 насиби хидат буда хидат маъқул шидид амада ҳами чанд сола буди хидат ма 30 сола 30 сола ба чӣ қадar дер зан гирифтӣ ту 30 солагида зан гирифтӣ дилшод ака рости гап мара падарам гуфт ки отам гуфт ки то хона бунёд накунӣ донишгоҳа хатм накунӣ як мошин нагирӣ ман тара оиладор намекунам барои ҳамаи хона бунёд кардем донишгоҳро хатм кардем мошин гирифтем сида шидем мана 30 сола шидем шуморо гирифтем не ки ҳамин худо чанд сола будӣ ма ина 34 даем ду рӯз пасди раждин дорум олиё чанд шум бояд биям 35 да медурам 35 сола ва ношурги корот олма 30 сол ин қадар пешравиҳо кардам ин қадар коро бунёд кардам баъд зан гирифтам о ту чӣ бунёд кардӣ ки 35 да дуромадӣ навшу кардӣ агар шумо ба тамоми гӯшаву канори дунё ба мисли мо сафар карда хоҳед ба ватсапи авиакассаи шаҳноза занг бизанед билетҳои арзон ва боваринок аст